салом алейкум бинандагони азиз. Ин барномаи Кани Савод ҳаст ва ма ба шумо Лола, иштирокчи аввалини мо, блогери машҳур ва бывший рэпер Таҷ Дишей. Салом алейкум. Хуш омадӣ. Салом алейкум амака Сазор Амад Апай Лола дар барноматон гуфти гапо даъватмон кардед. Саломат бошед. Сар мекунед. Саволи якуми мо дар забони тоҷикӣ чандта садонокай? 6 дуна. Саволи навбатӣ. Шоҳнома моли кист? Шоҳнома Абдулқосим Фирдавсӣ. Кам медонӣ. Молодец. Дуруст гуфтӣ хай. Як калима бугу ки 3 ҳарфи садонок дошта боша. Хай биё дар пӯстӣ мерем садонок. Дуруст. И як, как сказать, ранги загадкай, но ответиш ҳастай. Просто смекалка дар кора ки ты хит кунӣ. Биё. Отай Умар 6 фарзанд дошт, 5 духтар, 1 бача. Замира, Зарангез, Зарина, Зилола. Бачаш чӣ ном дошт? Охи ту якум номша гуфтӣ ки Умар. Это на смекалку? Охи ту худат намегуфтӣ, ма меёфтум пайдо. Не, и смекалка. Ма Умара метавонам ёфта. Туй гуфтам. Хиткунак зурда. Конечно. И бароям қай, короче, ки кумефама ё не. Хайр сол. Саволи навбати мо чистонай. Дар як хона 4 углай, дар 4 угл яктаи пишакай. Ҳар як пишак сетаи пишак мебинад. Чандта пишакай? Охи нигоҳ ки мумкина фикр кунам. Мумкина. Я бор дига метавонӣ бугӯй. Дар як хона 4 углай, дар ҳар як угл яктаи пишакай. Ҳар як пишак сетаи пишак мебинад. Чандта пишакай? Ҳар як пишак сетаи пишак мебинад. Значит, хай 4 та. Да. Диди? Дуруст. Алик малик гуфтум, як бугум, ду бугум, се бугум, 4, хай гуфтум 4. Ти дуғриб ромад. Дуғриб ромад. Ки хела мешава. Бахта санҷидам, диди? Бахти тра бисанҷа? Бад. Саволи охирини мо математикияй. Биё. Математика о қану мефоҳамам, хай биё. 20 тарки 22 баробари 88. Ту забони тоҷикӣ безе бетира? Бачува тар, не тарки мегӣ. Сифрои тарка нест яна? 20 минуси 22 равно 88 ва тебе. Охи дар уҷа чӣ хел 88 омад? Фикр кӣ? Фикр кунам. Намешавад ҳамин савола перевод кунӣ? Намедонӣ ту? Худ май савола ту тоба кадам дар тавози мо дашидагия ки мераванд ҳамин хали вай задания мегӯянд дар донишгоҳ дар мактаб хай заданияшо метиҳам меоянд дар мо мегиранд мераванд ҷавобуша. Хай ма смешно гав назадестам бля. Охи дар уҷа римӣ кунӣ агар так ба так фокус мокус мекунӣ мебурои 88. Ту небугӯ? 100%. Правильно, дуруст. Охи мегӯ синф якам ти савол ҷавоби ту намега охи. Хай ами барномаи ма ҳамиай, ма ҳама саволои мактабира метем. Ки хай мактаба ки мекай ма буд кадагиай. И барномаи ту роҳбар синфи 1 ай то 4 да ёдиши меояд ки ай 5 то 11 ай 1 то 11. Ай 1 то 11. Уҷа 3-4 та роҳбар алиш мекунӣ. Агар ранги набоши 36 мактаб алиш мекунӣ. Не, мами 1 та. Ай 1 то 11. Всё агане. Раҳмат барои иштирокат. Тамом? На, да ҳама саволо дуруст. Дар канали Лола подписаться кунед. Чия номи канали? Лалита лайф. Лалита лайф. Бо чӣ бугум? Илтимос аққоратиш накунед. Бечора ба як умед сар кардагия. Агар шумо аққоратиш кунед бо ябора гуфти гапо. Ягон барома бо мебро. Ябора фачи гач мешава. Ав да таърифш кунед ки пеш брава. Азор Амад Апай Лола. Раҳмат ра барои саломат бошед.